ва корҳои ғайриқонунӣ ба анҷом мерасонанд. Та ӯ қадар ҷавонмардӣ ба дили гурда бошӣ, қасам ба худо мехӯрам, ягонта дили гурда надорӣ ки биёй ай наздик гап занӣ. Яъне чӣ ҳуҷҷатҳо дар кора, чӣ кор кардан дар кора. Акама Тоҷикистон рафтанем, равам дар аэропорт меқабанд, яъне хизмат. Табобати ҳамаи намуди бемориҳои сутунмуҳра ва буғунҳо, аз он ҷумла протрузияи сутунмуҳра, остреохондрози сутунмуҳра, грижаи сутунмуҳра, артрити буғунҳо ва артрози буғунҳо. Суроға Федератсияи Россия, шаҳри Екатеринбург. ҳатман аз номи канали Юристиҷей муроҷиат кунед. Ассалому алайкум ба ҳама тамошобинони барномаҳои канали Юристиҷей. Видеода лайк монен ва то охир шаб бо диққат тамошо кунед, ба саволҳотон ҷавоб мегардонем. Дар Федератсияи Россия рейдҳо барои муайян кардани хонаҳои резинӣ бо муҳоҷирон оғоз карда мешавад. Додситони куллии Федератсияи Россия дастур дод ки пас аз афзоиши ҳолатҳои ғайриқонунии хариду фурӯш ки бештар муҳоҷирон ба он даст мезананд, хонаҳои резинӣ муайян мешаванд. Бинобар иттилооти сомонаи ин ниҳод, бо дастури додситони куллии Федератсияи Россия рейдҳои махсус гузаронида мешавад. Мақомоти назоратӣ ба ҳолатҳои ғайриқонунӣ тақсим кардани квартираҳо ба микроқисмҳои масоҳати то 2 сантиметри мураббаъ манфиатдор шуданд. Маълум шуд ки вақтҳои охир ҳодисаҳои бештар ба мушоҳида мерасанд ки қалобон ва риэлтор ғайриқонунӣ бо соҳибони хонаҳое ки машрубот зиёд истеъмол мекунанд, бар ивази маблағи ночиз шартномаҳои қалбакӣ хариду фурӯши манзил баста мешавад. Яъне бародарои азиз, рейде ки мо қайд намудем бо фармони додситони куллии Федератсияи Россия ташкил шудагӣ ҳастай, тааллуқ дорад ба муҳоҷирони Осиёи марказӣ. Чихеле ки ба ҳамаи мо шумо маълум аст, бисёре аз шаҳрвандони ҷумҳурии Тоҷикистон дар ҳоле ки ба Федератсияи Россия сафар мекунанд ва дар ягон манзил зиндагӣ мекунанд, бо соҳибхона шартнома мекунанд ва дар ҳолате ки худшон зиндагӣ кардасиям, баъдан ягон одами нав мегирану дар ҳамун хона регистратсияшон мекунанд ва корҳои ғайриқонунӣ ба анҷом мерасонанд баъзе аз муҳоҷирон. Ба ҳамин хотир бо фармони додситони куллии Федератсияи Россия рейдҳои махсус ташкил шудагӣ ва нисбати ин гуна ашхосон чора андешӣ мекунанд. Тамошобинони азиз, ба ҳаматон як чизи дигара тавсия метиҳам. Касое ки хоҳишманден ва мехоҳем ки ба Англия сафар кунен, мо як услугаи нав ташкил кардагием. ин услуга платни мебоша. Барои Англия сафар кардан анкетаҳои шуморо пур мекунанд, заявка рӯй мекунанд ба ширкатҳои корӣ ва қабул ки кардан шумо ба Англия сафар мекунед. Барои муроҷиат кардани пур кардани анкета дар ин ҳами рақамҳои WhatsApp бинависонен, анкетаи шуморо пур мекунанд. мегзарем ба қисми хондани комментарияҳо. ма як комментарияро намехонам, ба шумо нишон метиҳам, худтон бихонен агар имконият боша. то ҳадди имкон чӣ қадареш ки тофтак дар навор, худтон бихонен як бор инами қадар ша. фикр мекунам хонден. Касоед ки нахонда бошен, пауза кунен, ана ҳамун комментарияҳоро хуб мехонен. Ва ма чӣ гуфтанем ба ҳамин тибори одам ки дар Федератсияи Россия дар муҳоҷирӣ қарор дорӣ, як русиёҳи бадбахти падар лаънати беимони шайтони. ма гуфтанем ки баъзеи шумо чӣ ба ин қадар русиёҳ беимон одамен. ма ҳамаро дар назар надорам. узр мепурсам, нодуруст нафаҳмед мара, илтимосон мекунам. ҳамин одам, ма фикр мекунам падару модараш ягон ҳаромзод бошанд ки ин хеле комментария нависонда. та ӯ қадар ҷавонмарди ба дили гурда бошӣ. охир ма дар ҷумҳурии Тоҷикистон дар шаҳри Душанбе зиндагонӣ мекунам. та падарлаънат ака дорӣ, додар дорӣ, падар дорӣ, тағоӣ дорӣ, амакӣ дорӣ, любой тай ҳавайро метавонӣ ки барои мара рӯй кунӣ, ба сари мара рӯй кунӣ. чунки ти дар инҷа нависондаи мақсад ма фалонат мекунам агар ки тра ай наздик бибинам. та дили гурдаи ай наздик суҳбат кардан надорӣ. ҳамин нафарое ки ҳақорат мекунен, рӯтон сиёҳай. қасам ба худо мехӯрам, ягонта дили гурда надорӣ ки биёй ай наздик гап занӣ. одамое ки ҳамихе гап мезананд. барои нест кардани ҳама намуди дардҳо, ширкати Шифофармо ба шумо ҳиҷома карданро тавсия медиҳад. Суроға, шаҳри Москва. инчунин нафароне ки мехоҳанд риш ё мӯи сари худро зиёд кунанд, пас ба Шифофармо муроҷиат кунед. Эпимедиумная паста
барои зиёд кардани қувваи мард ва инчунин доруҳо барои нест кардани простатит, нархи арзон ва дастрас. ҳатман аз номи канали юристиҷей муроҷиат намоед. Мадина нависонда: салом акаҷон, аз шумо як илтимос, фақат менависам, саволи мара ҷавоб наметиҳед. Ман ҳам подписчики шумо ва ҳам доим тамошо мекунам. Чӣ гапи хабар гуфта акаҷон? Агар видварения будагӣ боша Тоҷикистон рафта фамилия Алиш карда биёя биқапан милитсия чӣ мешава? Илтимос ответша бигӯян. Дар ҳолате ки Федератсияи Россия шуморо запрет на выезд мекунад ва шумо бо роҳҳои ғайриқонунӣ, яъне ки ному фамилиятона иваз карда ба Россия дохил мешен, қонунгузории Федератсияи Россия то 9 моҳи зиндона пешбинӣ кардагӣ ҳастай ва то 400 000 рубл ҷарима нисбати ҳамон нафароне ки ҳамин корҳоро ба анҷом мерасонанд. Беҳтарин нависондай: бародар шаҳрванди ҳам Тоҷикистон, ҳам Россия. Дар Тоҷикистон хизмат кардам, военни билети ҳар ду шаҳра дорам. Мара дар Тоҷикистон милитсияда мегиранд ва чӣ кунам бояд? Бале бародари азиз, бе ягон монеагӣ тира метавонанд ки ба шӯъбаи милитсия ба кор гиранд. Мераи аз наздик ба ҳамун ҷои дилхоҳ муроҷиат мекунӣ ва ба ту корҳои фаҳмондадиҳӣ мекунанд. Яъне чӣ ҳуҷҷатҳо дар корай, чӣ кор кардан дар корай мефаҳмонанд бародар. Сунатулло нависондай: ба мошин Тоҷикистон метонем равем. Ба мошин Тоҷикистон омада метонен, вале аз Тоҷикистон ба Федератсияи Россия гашта рафта наметонен, то основания надошта бошен. Агар Сафар нависондай: ту лаънатӣ безор кардӣ, ҳамара соф ақл надорӣ, бира кор кун, азоб каш, то кая фреб мекунӣ мардума, ай просмотр гирифта, қатъи лайк накунен мардум. Охир руд ё бадбахт худат ай бекорира безор шудагӣ, кор кардагӣ нестӣ ва фикр мекунӣ ки мардум бекоранд. Ман ай просмотри трам безорам, ай суми трам безорам. Ҳамун суми ҳароме ки ту кор мекунӣ агар дар ягон ҷо, ҳамунро дар просмотрам сарф накун. И якумаш ва дуюмаш ие ки ай просмотр YouTube сум наметиҳа ҳозир. Тақрибан 3 ё 4 моҳ шид ки бепул кор кардесем. Бара дар хонаи ҳамсоят ё дар хонаи шӯя пад бепул кор кун, кучид мегая бор. Алишери Мамадалиев нависондай: салом алейкум ака, ҳамин суди мустора амнистия мекунанд ё не ака? Ягон қонун биромадааст нашоти ҳамин тема. Не бародари азиз, ҳозирашда ягон қонун биромадагӣ нестай ва ягон хабари нав шид ҳатман видео мекунам, интизор бошед. Амиршоҳ нависондай: салом алейкум ака, ма Амиршоҳ, ака ма Тоҷикистон рафтанем, равам дар аэропорт меқабанд, яъне хизмат. Не бародари азиз, айни даъваткунӣ ба хизмати ҳарбӣ кайҳо ба анҷом расидагиай ва ҳозир ягон каса даъват накардесиям ба хизмат. Саадуллоев нависондай: ака военни билета ай куҷо мехарӣ? Любой вақт мешава харида. Военни билет барои хизмати алтернативӣ вақте ки даъваткунӣ ба хизмат сар мешава, шумо ба военкомати ноҳиятон муроҷиат мекунед ва номнавистон ки кардан қабул кардан мерен дар амонатбонк, суратҳисоби махсус ҳастаи ҳамҷода пулша пардохт мекунед. Тамом. Табарзода нависондай: салом бародари аҳли ислом, ман як модар аз Москва, хоҳиши ман аз шумо рақами Абдураҳим Бобоҷонов дар кор. Аз ягон бародар пурсон шаве, ёрӣ расона, хоҳиши зарур дорам. Фикр мекунам и хоҳиши шуморо ман иҷро карда наметавонам, чунки рақамҳои телефонша аз ягон одамам дастрас карда наметавонам. Федия Тиҷей нависондай: бародар сози хуби май, вақте Москва омадам ягон документ надорам. 1 сол мешава, мегум хона барам, ягон проблема намешава рафтанда, пешакӣ раҳмат. Бародарои азиз, то дар ҳоле ки ягон рейда нағалтен агар, шуморо на видварения мекунанд, на депортатсия мекунанд. ҳамин дар ҳолате ки рейдтон кардан дар метроа ё ки дар аэропортай, фаҳмидан ки шумо документ надорен, баъд проблема мешавад. Сафарбек нависондай: ака ма як штраф дорам, ҳамин як штраф дар чанд моҳ нобуд мешавад. ҳар як шаҳрванди хориҷиеро ки Федератсияи Россия административни ҷарима мекунад, аз ба задани Федератсияи Россия дар муддати 3 то 5 сол нобуд мешавад. тамошобинони азиз, ба ҳамин барномаро ҷамъбаст мекунам то барномаҳои дигар. خداوند همه ما و شما را نگهدار.